салом тамошобинони ҳамешагии барномаҳои телевизиони мусиқии тоҷикистон шаҳнавоз. барномаи файзи истиқлол аст ин лаҳза манзури шумо. Тасмим гирифтем ки суҳбате дошта бошем бо барандаи ҷоизаи давлатии ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, шоири халқии Тоҷикистон, Камол Насрулло. шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи файзи истиқлол. чӣ тавре ки мо шумо огаҳӣ дорем, 9 марти соли равон дар Кӯхи ваҳдат мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо фаъолони ҷомеа, олимон ва ходимони дини кишвар баргузор гардид. ин мулоқот дорои ҷанбаҳои муҳиме буд, ки воқеан барои устувор гардонидани решаҳои давлатдории миллии мо, руно овардан ба бегонапарастиву хурофот ва тарбияи дурусти фарзанд, гирифтани сади роҳи зиёдаравӣ, риояи қонунҳои миллӣ як такони ҷиддие бахшид. албатта шумо ҳамчун равшанфикр, ҳамчун шоир мехостем ки андешаҳои худро вобаста ба ин мулоқот изҳор медоштед. ташаккур. воқеан ин суҳбат суханронии охирини пешвои миллатамон бо фаъолону аҳли ҷамоату бо олимони дин, бо диндорон, ходимони дин як фавқулода як суҳбате буд. ман дар ин суҳбат аксари он масъалаҳое ки мо ҳамеша дар зеҳнамо ҳаст, ҳамеша ғамашонро мехӯрем, ҳамеша меандешем, фикр мекунем, ба якборагӣ бардошта шуд. бисёр дурахшон, бисёр қатъӣ мавриди муҳокима қарор дода шуд. пеш аз ин ки дар ин маврид сухан кунам, ман як чиза мехоҳам гуфтан ки банда хушбахтона аз нахустин рӯзҳои истиқлолияти давлатии Тоҷикистон қариб дар тамоми суҳбатҳо, суханрониҳо и пешвои миллати мо, президенти кишвари мо ширкат доштам. ва як чизи ҷолибе ки ман на танҳо ширкат доштам, ман солҳои охир барои хуб агентии Ховар, сайти Ховар, агентии иттилооти Ховар, маводҳои таҳлилӣ менависам ва борҳову борҳо андешаҳои суханрониҳои президентро мавриди таҳлилам қарор додаам. бинобар ин ман метавонам муқоиса кунам. аввалин чизе ки мехоҳам гӯям ки дар тамоми суханрониҳои президенти мо, дар тамоми паёмҳо, дар тамоми маърузаҳо аз ҳамон оғоз то имрӯз ман ягона хуҷастатарин падида ҳамин аст ки тамоми суханрониҳои президент ҳатман ҳадафҳои воло доранд. аз масъалаҳои бисёр ҳассоси миллӣ пайгирӣ мекунанд. тамоми ягон бор ман надидам ки ягон сухани президент ҳамто сухан бошад. ман надидам ки пешвои миллати мо ягон сухана ҳамто гуфта бошам барои зебаш ёки барои ҳамто баёни андеша. ҳатман як ҳадафи бузург пайгирӣ карда мешавад аз ҳамин оғоз. бибинед ҳадафи пеш аз ҳама, аввалин ҳадафе ки тамоми суханрониҳои президент мо дар сиёсати давлатдорӣ, пешвои миллата мо ҳамеша ҳузур дорад, ин худшиносии миллӣ аст. равона кардани мардум ба худшиносии миллӣ, бедории миллӣ, огоҳии миллӣ, рӯ овардан ба маънавиёти кишвар, ба таърихи кишвар, шинохти ҳуввияти худ. ин масъалаҳое ки ҳамеша ҳузур дорад дар тамоми суханрониҳои пешвои миллати мо. ва имрӯз албатта дар қатори ин ҳадафҳои баланд ҳадафҳои ҷории зиёде ҳаст ки ҳадафаш масалан мақсадаш обод кардани кишвар, баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум. аслан дар тамоми паёмҳо ҳамеша таъкид мешавад ки ҳадафи сиёсии давлатдории мо баланд кардани сатҳи зиндагии халқ аст. ҳамин чиз ҳамеша ҳаст. лекин ман ҳозир ҳамина мехоҳам гуфтан ки тамоми ҳамин паёмҳо, гуфторҳо, суханрониҳои пешвои миллати мо пайгирии ҳадафҳои бузурганд. ва ман гуфтам чӣ ҳадафҳо. имрӯз шумо бибинед ҳосили ина ҳозир дар саросири Тоҷикистон мо ҳамин бояд ки даст рӯи сина монда
اظهار کنیم گوییم که در مدت این زیاده از 30 سال از کجا تا کجا رسیدیم. این همه حاصل همین سیاست، همه که به خودشناسی ملی، به انگیزش وطن دوستی، وطن داری روانه کرده شده است تا کجا آورد. امروز من بعضا حیران میشم که خرد و بزرگ، پیر و برنا وقتی که وطن میگویم اینا با بسیار احترام بلند میگن، مثل اینکه یک واژه اگر ده های صدها برگوید آبشته میشد و زبان زد میشد. این خیلی نیست. من هر باری میشنوم همین واژه وطن در زبان یک کودک، در زبان یک موسفید، من میبینم که چقدر با محبت، با احساسات بلندی همین ملی به زبان آورده میشد این واژه. میدونید سیاست حکومت تاجیکستان، سیاست پیشوای ملت ما، انا همین انگیزش وطن دوستیه، وطن دوریه. هدف هم همین بود، توانست در وجود مردم جا کند، در وجود مردم. امروز خلق ما انا وطنش دوست می‌دارد. امروز خلق ما افتخار میکند با تاجیکستان، با دستاوردها، با پیروزی‌های دوران صاحب استقلالیت، همه فخر میکنن، افتخار میکنن، سری بلند دارن. میدونید من همه حاصل سخنرانی ها، حاصل سیاست پیش گرفته پیشوای ملت ما که پیش از هم با بای کردن معنویات ملت روان شده است. معنویات، چون که ملت ما ملت معنویات است، ملت فرهنگ بزرگ است، علم و دانش و ادب بزرگ است. انا همه بزرگی پیشوای ملت ما که همین چیزا از آغاز پیگیری کردن تا به امروز. از آغاز دلیلش همین که اولین صحبت سرور جوان همون وقت تاجیکستان در روزهای دومی بعد از دوشنبه آمدگیشان با اهل ادب و علم بود. ببینید از دامنه خرد گرفته شد و تا امروز می آیند. اکنون اینا در همون رویه با همون هدفهای بلند این ملاقات با فعالان و اهل جماعت و اهل دین برگزار گردید. باور کنید من اونقدر با شوق این سخنرانی گوش کردم که من نفهمیدم که چه خیلی این دقیقه ها وقت ها گذشتن. اینقدر مسئله ها از دل و وجودی همه خلق ملت گفته می شدن. تمام همه چیزهایی که ما به اضطراب آورده بود همه در سخنرانی های پیشوای ملت همش. البته این مسئله دویم از جانب سرور کشور ما پیگیری می شدن، لیکن این دفعه به طریق عمده در یک جایگی کندلان گذاشته شدن. به من چی معقول شد که بله ما پیروزی ها داریم، ما دستاوردهای بزرگ داریم، لیکن ما بی‌کمبودی هم نیستیم. پیشوای ملت در تمام این یک خجستگی این سخنرانی در اون بود که تمام اندیشه ها خیلی دقیقاً با اقتباس از کلام شریف، از کتاب مقدس قرآن، از حکمت های نبوی، از اندرزهای بزرگان ما گرفته می شدن. یک چیزی در برابر اون که یک چیزی بسیار گوییم که واقعا هم سیاسی و هم جمعیتی بود، یک چیزی بسیار علمی بود، بسیار دانشمندانه بود. ببینید که همه سخنها دقیقا ثابت کرده می شدن با کلام نبوی، با کلام کتاب مقدس قرآن. بله، اینجا شما یک نقطه بسیار مهمی این ملاقات رو درک کردید هنگام سخنرانیتون. یکی از مسئله های مهمی که در ملاقات پیشوای معظم ملت به آن توجه کردن، در عملی نمودن ارزش های ملی و دینی ما باید پیش از همه منفیت های خلق و ملتمان را در مورد اول گذاریم. با قدر صاحب استقلالی، با قدر وحدت ملی، با قدر آرامی و ثبات کشور عزیزمان رسیده باشیم. و
яке аз масъалаҳои дигари муҳиме ки дар ин мулоқот мавриди назари пешвои муаззами миллат қарор гирифт, дасти саховатмандона дароз кардан ба қишри эҳтиёҷманди ҷомеа буд. мо бояд ки дар ин шабу рӯзҳо дасти ёрии худро бештар дароз кунем ба он ятимону бепарастороне ки воқеан эҳтиёҷманд ҳастанд. аз хароҷотҳои беҳуда даст кашем ва ба табақаи эҳтиёҷманди ҷомеа ҳамеша дасти кӯмак дароз намоем. хеле дуруст мегӯед. воқеан ин падида ҳамеша дар сиёсати давлатдории сарвари кишвари мо буд. ҳамеша шумо бибинед ки соле чанд маротиба дар рӯзҳои иди қурбон, иди рамазон, дар рӯзҳои дигаре ки идҳои ҷашнҳои бузурги мо ҳатман ҳамин як дастгирӣ аз камбизоатону аз ятимону аз ин чизо ҳаст. ҳамеша буд. шумо ҳатто медонед ки ман борҳо ба гӯши худам шундам, ба чашми худам дидам дар мулоқотҳои пешвои миллат вақте ки дар ноҳияҳо иштирок карда будем, мо адибон доим дар ин саф будем. ман дидам ки чӣ гуна кӯдакҳо ин ятим мебароянд ва мегӯянд ки мо падару модар надорем, падару модари мо шумо ҳастед. воқеан имрӯз ин ҳамин хел аст. ҳамин сиёсати яке аз ҷиҳатҳои хуҷастии сиёсии ҳукумати тоҷикистон пешвои миллат ҳамин дастгирӣ аз камбизоатон, аз ятимон, бепарасторон, аз онҳое ки масалан хуб зиндагиашон вазнин аст, аз ҳаминҳо ҳамеша дастгирӣ карда мешавад. инҷа далелҳои хеле зиёд метавонем овард. бубинед ки аз тамоми гӯшаҳои тоҷикистон инҷа мактабҳо ташкил шудааст дар душанбе ки дар онҷа духтарои ятим мебиёнд, зиндагӣ мекунанд, хона, шароит таҳсил мекунанд ва дар тамоми донишгоҳҳо, донишкадаҳо, мактабҳои олӣ меонанд. барои онҳо дарҳо боз аст. дастгирии ҳукумат аз бепарасторони ятимон дар сатҳи баландтарин аст. ман гумон мекунам ки ман тасаввур он қадре ки ман медонам дар дигар ҷо, дар ҳама ҷо ҳаст ин падида, лекин он хеле ки дар кишвари мо ҳаст, ин аз дили бузурги ҳамин пешвои миллати мо дарак метиҳад. ман дар мавриди ин мегӯям ки дар ҳамин мулоқоти суҳбати охирин, суханронии охирини пешвои миллати мо ҳамин масъалаҳо ба тариқи бисёр умда гузошта шуд. бубинед ҳамин худи оғози суханронии пешвои миллати мо аз ҳамин буд ки моҳи шарифи рамазон мерасад. моҳи шарифи рамазон парҳезкорӣ, рӯзадорӣ танҳо барои тарки хӯрдану тарки нӯшидан нест. инҷа боз тарки бисёр омилҳои дигар низ ҳаст. яъне ки эътиқоди дар ҳамин моҳи шариф эътиқод ба покӣ, тозагӣ, ба муқобили ҳама гуна сифатҳои бад, ҳама гуна сифатҳои нохуб дар моҳи шарифи рамазон инсон бояд худашро пок кунад, ботинан худашро тоза кунад. ва ин ҳамин суханронии пешвои миллат ҳамин сар шуда буд. тоза доштани забон, тоза доштани дил, таҳаммулпазирӣ, он чизое ки тамоми хислатҳои ҳамидии инсон бояд ки дар ҳамин моҳи шарифи рамазон парҳез фақат аз хӯрдан нест, парҳез аз тамоми корҳои бад, аз тамоми нохубиҳои дунё ҳам ҳаст. ман як чиза мехоҳам гум ки инҷа ин хел далелҳо хеле зиёд ҳастанд. ман як чиза мехоҳам гӯям ки ҳамин аз ҳама хуҷастатарин ҳама суханрониҳо ҳама барҷастагию хуҷастагиҳое доштанду, лекин аз ҳама аз назари ман аз ҳама хуҷастатарин падида дар ҳамин суханронии пешвои миллати мо дар ин мулоқот рӯ овардан, огоҳӣ додани мардум аз парастиши хурофот ва таассуб аст. ин як чизе ки ман кайҳо ман ҳамеша дар ҳамин андеша будам ки барои чӣ ин миллати мо, миллате ки ин қадар бузургое ба дунё додааст, миллате ки имрӯз дар замони собиқсолати худаш ба дунё ин қадар ба тариқи дурахшон аз ҷиҳати маънавӣ тавонист пешниҳод кунад, ҷилвагар кунад, дар баробари ин гирифтори таассубу хурофот аст. бубинед
муллоҳо и масалан чаласавод муллоҳои донишманда дар назар надорем албатта худи ҳамин ки аҳли дин муллоҳои мо ба табобат машғул мешаванд худи ин як падидаи бисёр нодуруст аст мулло ва ҳадафаш миллии расолаташ дигар аст тамоман лекин ин ҳамин таассуб ҳамин аст ки як гурӯҳ мардум меранд ба пеши ҳамин хел одамҳои раҳгумзада ва онҳоам ба хотири албатта пулҷамъкунӣ сарватҷамъкунӣ ин коро мекунанд мераванд ва барои табобат ҳатто далелҳое овардан пешвои миллата мо ки як сохта муллое ки ҳатто хонда наметавонад навишта наметавонад шайх ба унвон гирифтаву ин қадар мардума гумроҳ мекунад мардум фиребӣ мардум фиреб аслаш мардум албатта фиреб аст вай худаш намефаҳмад ки чӣ менависад ва ин як тарафи кор тарафи дигар ин ки дар коғаз бо ҳуруф бо ранг менависад ба тавраш дуоя ва вақте ки дусе бор ошкор шуд ки вай дуоям нест ҳамин хел даст задагӣ халос ин ҳамина сарвари миллатон рӯи рост гуфтанд ҳамин гап ҳолон ки ҳатто ҳамина гуфтанд ки ҳамн коғаз ҳамн ранг заҳр аст вай моддаҳои кимиёвӣ заҳролкунанда дорад ва мо мулло масалан мефармояд ки ту вай бояд ки об кунӣ ошомӣ дар ҳамин аср дар ҳамин замон нахуд ки дар байни миллати мо ҳамин хел одамо ҳастанд нахуд намефаҳманд ки охир ин як падидаи бисёр паст аст ман зиёдтар аз ин мегӯям ки ҳоло ҳам ман ҳамеша дар ин мавзӯъ фикр мекардам ки чаро ин хел аст ҳоли ман фикрама мегӯям ки ба фикри ман чаро ин хел ҳамин то он ҳадде ки бубинед нахуд ки мо мана ҳамин хайр аз ҳамин хел бо ҳамин қадр бузургое ки дорем бо ҳамин қадр таълимот дорем бо ҳамин қадр илми баланде ки фарзандои ин сарзамин расиданд имрӯз бо фарзандое дорем ки қайтармою бахшигӯ ин корое мекунанд ки ин бисёр на танҳо хандаовар аст ин нафратовар аст барои ҳамин офарин ба пешвои миллати мо ки ҳамин гапҳоя рӯи рост гуфтанд ин ҳадди охирин аст ман гумон мекунам ки баъд аз ин мардуми мо бояд ки ба кулли рӯ гардонанд аз таассуб аз хуруфот нахуд ки масалан мои шумо ифтихор мекунем бо илми бузурги гузаштагонамон бо фарзандои нобиғаҳои масалан ҳама давру замонҳоямон имрӯз дар ин лоёбу намедонам ғаҷдоби таассуб хуруфот бо ду по ғӯтидаем аз куҷо ин ман ҳамина бисёр андеша кардам ки чаро охир ин замоне нест ки одам нафаҳмад ки хуруфот ин як сафсата аст таассуб ин як гирифторӣ аст охир ин мисли ин ки фаҳмо аст аммо боз ҳамин мардуми мо мераванд пеши анами фирибгарҳо пеши фолбин мераванд фолбин охир қуръони маҷид президент дар суханронишон гуфтанд ки мисол оварданд далел оварданд ки ин манъ карда шудааст бовар накунед дар китоби муқаддас дар суханҳои пайғамбарон овардааст ки ба фолбинҳо бовар накунед наравед ин ҳамаш найранг асту фириб аст лекин имрӯз боз ҳам ҳамин надонистани худи дини ислом агар ҳамин мардуме ки масалан воқеан мусулмону аз дин огоҳ бошанд ҳамунҷа мехонанд мефаҳманд ки фолбин рафтан дар кор нест масалан лекин мераванд барои чи барои ин ноогоҳӣ ҳамон қисме ки ноогоҳ ҳастанд ин як аст як сабаби гирифторӣ дуюм сабаб ин ки ҳамин мардуми мо мардуми бисёр софдил ҳастанд мардуми тоҷик мардуми хушбовар ҳастанд медонед ҳамин як кас мегӯяд дигараш масалан вақти ҳамон ҳамроҳ мешаваду меравад ана ҳамин хушбоварӣ ана ҳамин хайрхоҳӣ ана ҳамин заифӣ ҳамин вай аст ирода ҳамин чизҳо мутаассифона сабаби асосии гирифтории мардуми мо ба хурофот ҳастанд сабаби асосияш ноогоҳӣ аст албатта бинобар ҳамин ман гумон мекунам ки ҳамин чизе ки ҳамин мо интизор будем
ман умедворам ки як натиҷа як ҳосил аз ин мешавад. Китоби Қуръони шарифа махсус чоп карда пешвои ба забони тоҷикӣ. ҳозир бо дар ҳамин суханронӣ буд ки интишори ин китобро ба забони тоҷикӣ идома медиҳем. ман худам огоҳам ва чанд бор вақте ки дидам дар байни хештавор онҳое ки Қуръона ба арабӣ масалан мехонанд, маъниша намефаҳманд, лекин қориазёт мекунанд. ҳатто дар ҳамин шаҳри Душанбе мо мактабҳое пайдо шуд ки дуруст хондани Қуръона ёд метиҳанд, масалан меран онҷа пул метиҳану мехонану ёд мегиранд. ман ду-се нафари хештаворам дидам ки ҳамин корро мекунанд. ман гуфтам хай дуруст талаффуз кардану хондану ё гирифтан хуб аст, аммо мазмунашо мефаҳмед ё не? Не. ман пешниҳод кардам ки шумо китоби ба тоҷикӣ баромадагии Қуръоне ки бо ташаббуси пешвои миллат баромад гиред монед, дар дохилаш ҳам арабӣ ҳаст ва ҳам ана забони шумо фаҳмед ки че хондосед. ҳадафи ана интишори ҳамин китобам ҳамин буд. ва имрӯз чуноне ки худи президента мо гуфтанд, ин амал интишори Қуръони шариф ба забони тоҷикӣ боз идома хоҳад ёфт. бале, ва пеш аз ҳама фаъолони ҷомеа ва ходимони дини кишварро зарур аст ки бо дар назар дошти муҳимтарин нуқтаҳое ки пешвои муаззами миллат дар ин мулоқот баён доштанд, бо аҳли ҷомеа суҳбатҳои самимӣ дошта бошанд. ҳангоми мулоқотҳо, ҳангоми суҳбатҳо бояд ки мазмуну моҳияти ин суханҳоро ба мардум фаҳмонанд, то ин ки мардуми азизи мо ба хурофот, ба бегонапарастӣ, ба омилҳое ки боиси доғдор кардани решаҳои ваҳдати миллии мо, истиқлолияти давлатии мо мегардад, рӯ наоранд. бале, ин андешаҳо ҳамеша дар заковати пешвои миллати мо буд, пешниҳод мегардид, пайгирӣ мешуд. ҳамон қарорҳое ки қонунҳое ки бароварда шуданд, масъулияти падару модар, эҳёи ҳунарҳои миллӣ ва ғайраҳо, ҳамаи ҳаминҳо худаш аллакай замина гузоштанд барои дарки ҳақиқати худшиносии миллӣ. ва воқеан тарбияи кӯдак ҳанӯз аз батни модар оғоз меёбад. аз батни модар. шумо бибинед ҳамин модар дар вақте ки дуҷон аст, ҳомила аст, чӣ гуна рӯҳия дорад, дар чӣ муҳиту аз чӣ ҳаво нафас мекашад, таъсир мегузорад ба бунёди тифл. ва ман масалан мушоҳида кардам ки модаре ки масалан дар ҳамин замон масалан китобҳои негандешона мехонад, дар ҳамин замон мусиқии баланд, мусиқи масалан шашмақому мусиқиҳои хуба гӯш мекунаду замзама мекунад, ҳамин ба ниҳоди тифл таъсир мегузорад. яъне ки вай дар ҳамон замон модар бояд ки сухани қабеҳ ба забон орад, дар ҳамон замон модар бояд ки баланд гап назад, ҷанҷол накунад, медонед, андешаҳои нохуб накунад, чунки ба тифл таъсир мекунад. ва ина воқеан аз ҷиҳати илм ҳам исбот кардааст. бинобар ҳамин дар миллати мо, халқи бисёр ба фарҳангу соҳибтамаддуни мо, ин чизо аз қадим пайгирӣ мешуданд ки вақте ки кӯдак ба вуҷуд меояд, модар бояд чӣ гуна бошад, чӣ гуна шинохиз кунад, чӣ гуна рафтор кунад. ин чизо аз қадим дар сиришти миллати мо ҳастанд. суруди аллаи модар, ман намедонам ки дар дигар кишварҳо, дигар миллатҳо ҳаст, дар миллати мо ҳамеша вуҷуд дошт. ва рӯҳияи ин суруд аллакай кӯдака тарбият мекард. аллакай масалан сифатҳои нека дар сиришти тифлӣ ки ҳанӯз дар батн аст тарбия мекард. бубинед, бинобар ҳамин ман дар як ривоятӣ гуфта будам ки модарам дар 200 рубоӣ гуфта будам ки модарам дар 280 рӯз аз сиришти ишқ одам офарад. бубинед ки ҳамин 280 рӯз тифл дар батни модар мешавад. ҳамин 280 рӯз модар тамоми масъулиятҳоя ба зимма мегирад ки тифлаш ҳам солим, ҳам оянда бо сиришти нек ба дунё биёяд, бо завқи нек, бо табъи нек. ин чизо барои масалан ин
як унсурҳои фарҳанги миллии мо ҳастанд албатта. лекин имрӯз бубинед ман ҳамин ҳозир ман гумон мекунам ки ин суханронии пешвои миллата мо ба ғайр аз ҳадафҳои неке ки гуфтем, ба ғайр масъала ин як барнома ҳаст. як барномае ки барои 1 сол 2 сол нест, барои ҳамишагӣ аст. ана ҳамин то ҳамон рӯзе ки мо ҳамин камбудиҳое нест накунем, аз хурофоту аз таассубу аз ҳаминҳо озод нашавем, ин барномаи миллии мо бояд бошад. ҳамин суханронии президент барномаи миллии мо бояд бошад, чунки инҷа ба мушаххас як ба як гуфта. ана қимати ин суханронӣ дар ҳамин аст ки ин воқеан як барномаи амал аст. барномаи амал мушаххас нишон дода шудааст ки мо бояд бо чӣ мубориза барем ва бояд чӣ гуна худамоя дигар кунем, худамоя аз нав бисозем, инсони имрӯзӣ бисозем. бибинед вақте ки пешвои миллати мо дар онҷа далелҳои бисёр аҷоиб бисёр баланд аст, вақте мегӯянд ки мо дар муқоиса бо худи ҳамон арабҳое ки дар ҳамон сарманшаи масалан кишвари исломӣ зиндагӣ мекунанд, имрӯз муқоиса мекунем, бубинед онҳо тамоми нерӯи қувваташона додан ба тарбияи фарзандон ки илми замон аз худ кунанд, пеш раванд ва кашфиётҳои илмии имрӯзӣ кунанд. дар мо чӣ шудааст? дар мо гирифторӣ ба таассуб ба хурофот. ана сабабаш анамин тарбия аст. тарбияи нодуруст аз мактаб, аз ҳамон бунёд, аз оғоз, аз кӯдакӣ тарбия аст. бинобар ҳамин инҷа даъвати пешвои миллати мо аз он ки падару модаро аз мактабҳо аз ҳама илм бар роҳи худаш бояд пеш рад, бояд ки ин чизҳо монеа нашад ба инкишофи илму дар дунё. ҳозир мардум ҳамон мардуми сатҳи зиндагиаш баланд аст ки дастовардҳои баланди илмӣ доранд, кашфиётҳои бузурги илмӣ доранд. ан президенти мо дар ҳамин хусус гуфтанд ки мо бояд ки рӯ ба ин тараф биёрем. вақти он омадааст ки гирифтори баъд дар инҷа як чизи бисёр аҷиб ин аст ки дар ин суханронӣ ки мегӯянд ҳамин сиёсисозии дин, ин бисёр масъалаи ҷиддӣ аст. ин яке масъалаест ки агар ростшо гӯем боиси ҳамин ҷангҳои баро таҳмилии мо бисёр чизҳо ҳамин чизҳо ҳам шуда буданд ки хостанд дина истифода кунанд барои ҳадафҳои ғаразноки худ ба даст овардани курсиҳои давлатию фалон хостанд истифода кунанд. ина ҳамин беҳуда нагуфтанд президенти мо ки бо сиёсат омехта кардан мумкин нест. дина илм ҳадафаш вазифааш ин аст ки як халқа сатҳи зиндагиша бардорад, як халқа барад ба қуллаҳои боз ҳам баландтари кашфиётҳои илмӣ ки боиси баланд шудани сатҳи зиндагии халқ мегардад. бале, ва ин мулоқот низ аз ҷониби ҷомеаи шаҳрвандии мо, аз ҷониби мардуми шарафманди кишвари азизамон як ҷонибдории хеле зиёд пайдо кард ва бо таклифу дархост ва талаби сершумори ҳамватанони азизамон, тамошобинони гироми қадр, мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам имомаи раҳмон 14 ва 15 марти соли равон тариқи ҳамаи шабакаҳои телевизионӣ ва радиоӣ такроран пахш карда мешавад ва боварии комил дорам ки ин мулоқот, ин баромади пешвои муаззами миллат бо аҳли ҷомеа, олимон ва ходимони дини кишвар як дастурамали мукаммале мешавад барои муайян ва мушаххас кардани роҳи ояндаи халқи азизамон ва барои дар амал татбиқ гардидани ҳадафҳои олие ки халқу миллати азизамон, ҳукумати кишвари азизамон дар оянда доранд. воқеан дастурамал аст. чӣ хеле ки гуфтед, воқеан ин суханронӣ дастурамал аст. барномаи ҳаёту зиндагии ояндаи мо бояд бошад, чунки ин як роҳи наҷоту роҳи пешрафту миллати мо нишон медиҳад. аслан гӯям ки ин суханронии президенти мо як зангулаи бедорӣ аст, як зангулаи худшиносӣ аст ки бисёр ба маврид, бисёр сари вақт гуфта шуд, садо дод. бале
این سخنرانی پیوسته دادن در کار، لیکن من این خیلی اندیشه دارم که علاوه به این تمام همون نقطه هایی که یک تا نقطه هایی که ما گفتیم با بسیارش حالی نگفتمون، همین های علاهده باید که ژورنالیست های ما، باید که علمای ما، دانشمندای ما، ادیبای ما علاهده اینهای مورد صحبت، مورد ترغیب قرار دهند. علاهده این باید پیوسته در صحیفه های روزنامه ها، در رادیو تلویزیون، در همه ملاقات های ما تاکید کرده شود، یادرس کرده شود، گفته شود. چون که بار دیگر من در اون اندیشم که در این مثلا سالهای آخر همین خیلی یک برنامه‌ای که واقعا امروزی، واقعا هدفش از همین ثانیه، همین دقیقه بالا بردن ملت و رها کردن ملت از خرافات و تعصب اینها است، همین خیلی برنامه ریخته شد. بسیار عالی جناب که این برنامه تهیه شد و این دستور عمل باید که تا همون روزی که همین خرافات، همین تعصب نیست نمی شود، تا اون روزی که همون پدیده های بسیار بیگانه پرستی ناخوبی که مثلا در جامعه ما هست نیست نمی شود، این سخنرانی پیشوای ملت ما همچون دستور عمل باید همیشه عمل کند، واقعا عمل کند. بله، بسیار تشکر. جهانی سپاس به خاطری که مهمانی برنامه ما بودید. البته تلویزیون موسیقی تاجیکستان شهنواز وابسته به این ملاقات با کارشناسان و عالمان، روشنفکران جامعه صحبت ها انجام می‌دهد. ما بسیار سرفراز هستیم که امروز در صحبت ما شما حضور داشتید و بسیار نقطه های مهمی را اظهار داشتید که البته مردم شرفمند ما با تماشای این صحبت، این برنامه البته میتوانند که در بیداری ملی خود، در بلند برداشتن احساس وطنداری و خودشناسی ملی خود باز هم یک جوهری را پیش نمایند. جهان سپاس به خاطر اشتراکتان و بیننده های عزتمند. یادآور میشویم که در صحبت ما حضور داشتند شاعر خلقی تاجیکستان، برنده جایزه دولتی به نام استاد ابو عبدالله رودکی، استاد عزیز کمال نصرالله. تا صحبت های دیگر همیشه تنصیت و خانه آباد باشید.